расман муҳориба дар якчорфинали гран-при вазни 57 килограмми ACA байни варзигари тоҷик Азам Ғаффоров бо рекорди 14.3 ва варзигари арманӣ Вартан Асатрян бо рекорди 25.9 рӯзи 11 август дар Москва дар турнири ACA 161. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва лайку комментариҳои худро дареғ надорен. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, хабари беҳтарин барои шумо. Акнун шумо имконият доред ки билетҳои даркории худро аз авиакассаи ҳаҷ центр бо нархи арзон дастрас кунед. Ин бародаро одамони бабоварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ва шумо аз ин ширкат билетҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метавонед. Барои ҳамаи худи ҳозир ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат карда билетҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон Теҷа гап занед. топови ҷангори вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад омода аст ки барои муҳориба бо Ҳамзат Чимаев ҳатто ба вазни миёна барояд. рости гап айни замон ман ният дорам ки ба вазни миёна баром ва дар он ҷо муҳориба бо Ҳамзат Чимаевро мекобум. ман метонам ки бо ӯ дар вазни миёна ҷангум ва ин чиз маро нороҳат намекунад. барои ҳамин ман ба вазни миёна мебарам ва шояд ки ӯ дар ин бозӣ ман бозӣ кунад. ман дар вазни нимёна ба қуллаи баландии рейтинг баромадам ва ин корро дар вазни миёна мекунам. агар ки шумо ба ман дар вазни нимёна муҳорибаи унвонӣ доданӣ набошед, пас ба ман муҳорибаҳои калон диҳед. ба ман Ҳамзат Чимаевро диҳед, ба ман Шон Стрикландро диҳед, ба ман шахсонеро диҳед ки ман дар ҳақиқат нисбати онҳо нафрат дорам, ба ман шахсонеро диҳед ки онҳо ба ман писанд нестанд ва ман бо шодӣ чеҳраи онҳоро мешиканам, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, рости айни замон корҳои Билол Муҳаммад на он қадар хубанд аз ҷиҳати оне ки ӯ ҷангори топи вазни нимёна аст ва дар вазни нимёна ӯ аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳамӣ зиёд дорад, аммо то ҳол ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надода истоданд. барои камарбанд Колби Ковингтон бо Леон Эдвардс меҷангад. Гилберт Бёрнс бошад ҷангори эҳтиётӣ дар ин муҳориба мешавад ва бо эҳтимоли калон Гилберт Бёрнс бо ғолиби муҳорибаи Колби Ковингтон ва Леон Эдвардс меҷангад. аз ҳамин сабаб маълум нест ки Билол Муҳаммадро чӣ интизор аст. топови ҷангори вазни сабук UFC Дастин Порие омода аст ки боз як маротибаи дигар бо ҳамватани худ Ҷастин Гейҷи муҳориба гузаронад. фикр мекунем ки айни замон муҳориба зидди Гейҷи маънои хеле калон дорад. мебинем ки чӣ гап мешавад. эҳтимоли калон аст ки мо бо ӯ тобистонӣ муҳориба мегузаронем. аммо рости гап, ҳозир мо ба шумо ҷавоби аниқ дода наметавонам. ман намедонам ки дар оянда чӣ гап мешавад, аммо ман аниқ ин муҳорибаро мехоҳам. ҷастин маро ба муҳориба даъват карда истодааст. одамони ӯ оиди ин чиз гап зада истоданд. ман интервю онҳоро дидам ки онҳо дар он ҷо мегӯянд ки боварӣ надоранд ки ман ин визовро қабул мекунам ва ин суханҳои онҳо беақлона менамояд, гуфтааст Бриллиант. хотиррасон мекунем ки Ҷастин Гейҷи баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Рафаэл Физиев гуфт ки бо Дастин Порие реванш гузаронидан мехоҳад ва чӣ гуна ки мебинем Порие низ барои ин реванш розӣ аст. бояд қайд кард ки якум муҳорибаи онҳо соли 2018 баргузор гардида буд ва дар ҳамон муҳориба Дастин Порие дар чорум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. ба фикри шумо дӯстон, агар реванши онҳо баргузор гардад чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. ҷангори бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев гуфт ки оё бо чемпиони вазни худ Ислам Махачев муҳориба мегузаронад ё не. не, ман бо ӯ намеҷангам. ман фикр мекунам ки то он вақте ки ман ба камарбанд наздик мешам, Ислам карьераи худро ба анҷом мерасонад ва оиди ин муҳориба ҳатто гап задан маъно надорад, чунки ҳозир чӣ қадар одамон аст ки бо онҳо ҷангидан мумкин аст. оиди Ислам боша баръакс, мо хеле сахт ӯро мухлисӣ кардем то ин ки ӯ чемпион шавад ва албатта ки ман ҳам чемпион шудан мехоҳам, гуфтааст Алиев. об этом говорить нет смысла, потому что сколько людей сейчас можно с кем драться. А так, наоборот, мы столько болели, например, за Ислама, чтобы он чемпионом стал. дӯстон, бинем ки чӣ гуна Нурулло Алиев дар чунин саволҳо ҷавоби хеле хуб медиҳад. албатта ки любой ҷангвар ба худ боварӣ дорад. агар онҳо ба худ боварӣ надошта бошанд, пас баромад намекунанд. аммо бинем ки чӣ гуна Алиев ҷавобҳои дуруст медиҳад
ва дар куҷо чӣ гуфтанашро хуб медона ва албатта ки ӯ дуруст қайд кард. То он даме ки Нурулло ба камарбанд наздик мешава, Ислам Махачев карьераи худро ба анҷом мерасона ва аз ҳамин сабаб мо низ албатта ки Нурулло Алиевро чемпион дидан мехоҳем ва ба ӯ дар ин роҳ муваффақият орзумандем. Топови ҷангори вазни нимёна UFC Гилберт Бёрнс дар муҳорибаи Леон Эдвардс зидди Колби Ковингтон прогнози худро дод. ин муҳорибаи хуб аст ва ин муҳорибаро ҳатман бояд тамошо кард. фикр мекунем ки дар ин муҳориба Ковингтон ғолиб мешава. ин муҳориба барои ӯ осон нахоҳад шуд. Леон Эдвардс фаъолона бо дастон ва пойҳои худ зарба мезанад. Леон барои вазни нимёна хеле калон аст. ӯ хеле қадбаланд аст ва дар зарбазанӣ низ ӯ аз Колби Ковингтон дида зуртар аст. аммо Колби ғолиб шуда метавонад. барои ин корро кардан ӯ гӯштини худро истифода бурда бо суръати баланд меҷангад, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки ҳоло муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон расман эълон шудагӣ нест, аммо аз рӯи овозаҳо ин муҳориба дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 22 июл дар турнири UFC 291 баргузор гардад. шумо бо прогнози додаи Гилберт Бёрнс розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.